омадед ба канали ман. Мама Никруза Иамини. Умедворам ки ҳаматон тан сиҳату хона обод ҳастед. имрӯз ман тасмим гирифтам ки барои ифтор қурутоб тайёр кунам. Санаи имрӯза 3 апрел аст ва барои мо чунин маҳсулотҳо лозим мешавад. Кабудӣ, аз ман укроп, шумо метавонед гашнич дошта бошед, гашнич ва дигар зеленҳоро дӯст доред, метавонед илова кунед. Аз ман укроп буд, укропро истифода мебарам. Ва 2 дона ҳамин гуна бодиринг, 3 дона пиёзи андозааш ҳамин гуна майда, калонтар бошад метавонед 1 то 2 то гиред ва 3 дона ҳамин гуна помидорчаҳо. Якташро аллакай пора кардам ва инҷо ҷурғот надорам дӯстон. Кефиру сметанаро омехта карда хубакак ва намак илова кардам. Дар тафтон бошад фатири варақини ман гарм шуда истодааст. Шавҳарам оварда буданд аз Тоҷикистон, зиёдатиашро ба холодильник гирон монда будам ва аз ҳамон ҳозир истифода мекунем дӯстон. Агар шумо фатир ҳозир дар хонатон набошад, метавонед худатон обычный ҳамун чихеле ки ба нон хамир мекунед, хамири дрожжевои мулоимакак ба равғану ба шир бикунед, боз беҳтар мешавад. Ба қаваташ ҳамун маргарина молида, зуволаи боз карда маргарина молида, печонида варақин қат-қат карда мепазед худатон, бениҳоят балаззат мешавад. Ман одатан худам тайёр мекардам ҳар гоҳ ки қурутоб кунам. Фатирашро нест, ҳоло ки дар хона ҳаст, ганда нашавад гуфта холодильник ба гирифта монда будам, яъне ки испортид нашавад гуфта холодильник ба гирифта монда будам. Аз ҳамон ҳозир истифода мекунам. Аллакай дар духовка гарм шуда истодааст дӯстон. Мана инҷо дӯстони азиз, фатири мо гарм шуда истодааст. Мана бениҳоят фатири ана ҳамин гуна мошоллоҳ зебо аз шаҳри Конибодом, аз Тоҷикистонҷон омадааст ин фатир. ҳоло гарма ки хуш рӯй мекунем ки мисли свежи мешавад да дӯстон. инҷа ҳамин чихеле ки ҳамаи мо медонем, шарти асосияш ҳамин нони гармаки варақин. Нони обычный намешавад дӯстон, эхе каша бар ин мешавад. Ҳамин қатқати варақин бошад, бениҳоят балаззат шуда ҳамин дона дона меистад ҳама пора кардаги чимо фатиро. инҷо дӯстони азиз, то гарм шудани фатири варақинамон, яъне нон, ман ин салатикашро ҳозир реза мекунам. Помидор, огурциро реза карда омехта мекунем. 1 части зеленам омехта мекунем. 3 дона пиёзро бошад отдельно пора мекунем ва онро ба салат ҳамроҳ намекунем дӯстон. дӯстони азиз, ана салати қурутобамонро омода кардам. Мана зелень 1 часташ ва баъд помидорро бо ҳамроҳии бодиринг пора кардам. инҷо пиёзро низ пора карда дар оби ҷӯш 1 бор ашпарид мекунем ки то ки тундиаш равад. баъд ҷурғотамонро, яъне аз ман кефир бо сметана аст омехта кардаги ҳардуша на глас. ина чӣ кардам, намак карда камтар дар микроволновка то илиқ карда гирифтам. мана фатирамонро аз духовка гирифтам, гарма ки ҷӯшак аст. инҷо қисми дигари зеленро низ пора кардам дӯстон. ва ҳоло бошад ана ҳамин фатирамон мана ҷӯшака ки гарма как шудааст. мана дӯстони азиз, варақи аст. инро бо даст пора мекунем. акнун ман пора карданашро ба шумо нишон дода наметавонам, чунки ман штатив надорам дӯстони азиз. барои ҳамин маъзарат мехоҳам. ягон кори душвор нест. бо даст ҳамин қисмчаҳои нормалнива ки ҳамин даҳони одам ба мувофиқ шад, қошуқ багирем, ҳамаи ингредиентош биёд, ба ана ҳамин гуна тарз пора мекунем дӯстон. ана дӯстони азиз, апаву хоҳарони меҳрубон, ба ана ҳамин гуна тарз мана пора кардам нони варақинро. акнун ароматаш бениҳоят ногуфтанӣ, бениҳоят ҳамин нони аз танӯр гирифта бар ин буромад, бениҳоят балаззат. барои ҳамин тавсия медиҳам барои он шахсоне ки масалан фатиратон ягон зиёдатӣ кардааст бо сабабҳои гуногун, барои ҳамин испортид нашуданаш морозилка бамонед
гирифта дар духовка гарм кунед, пакет бипечонда, ҳамин худи нав аз танӯр гирифта барин мешавад. Дӯстони азиз, умуман безеб намешавад. Ана инҷо кефир бо ҳамроҳии чӣ? Сметана. Ана ҳамин гуна аз болои фатири варақинамон мерезем, дӯстони азиз. Ана ҳамин гуна рехта ҳамашро ва ана ҳамин гуна гирифта омехта мекунем. Дӯстони азиз, мана ҳамаша хуб омехта мекунем. мана дӯстони гиромӣ ҳамашро ба зеб карда хушрӯй карда омехта кардем. Акнун инҷо мана ҳамин пиёзи дар оби ҷӯш тар кардаро, оби ҷӯшашро рехта, як бори дигар ба оби хунук шуста, намак кардам. Аз болои нон ана ҳамин гуна пиёзашро мегузорем. Мана дӯстони азиз, ана ҳамин гуна яххел карда ҳама ҷошба пиёзашро мекунему мечинем ба зеб карда. Ва боз як қисм аз кабудӣ низ истифода мекунем. Мана дӯстон, ҳозир бошад. Ана ҳамон равғане ки гарм кардем гирифта чӣ мекунем? Аз рӯи ин мерезем, дӯстони азиз. Ана дӯстони гиромӣ, акнун равғанашро гирифта, ана дӯстони гиромӣ, акнун равғанашро бо гуфтани бисмиллоҳи раҳмони раҳим ана ҳамин гуна часар карда овозаш буромад. Агар дар камера шунида шавад, агар мефаҳмед ки равған чӣ гуна хеле хуб гарм карда шуда буд. Ва аз болои ин акнун салаташро меандозем, дӯстон. Мана бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Помидорҳо бо ҳамроҳи бодиринг, камтар помидораш бенуртар аст. Помидорҳои парниковӣ, ман фикр мекунам ҳеҷ гап надорад, иншоаллоҳ. Ва ана ҳамин гуна қурӯтоби мо омода шуда истодааст, дӯстони азиз. Ҳамаи салаташро ана ҳамин гуна омехта мекунем, то ест дабавид мекунем ба рӯи ана ҳамин гуна қурӯтобамон. Агар тундакро дӯст доред, масалан аз қаламфур метавонед истифода кунед, аммо дар ман ҳозир қаламфур нест ва ман ҳамчунин рӯзадор ҳастам. Барои ҳамин тимболи кӯдакони майда ҳатмӣ нест қаламфур. Мана дӯстони азиз, чӣ гуна як хӯроки миллии мо қурӯтоб омода шуд. Қурӯтоби деҳқонӣ, очагӣ. Ана як табақи калони чӯбин қурӯтоби очагӣ омода кардем. Марҳамат, дӯстони азиз, канали моро дастгирӣ кунед, ёру дӯстонатонро даъват намоед, подписатся кунед, обуна шавед, фикру ақидаҳоятонро нависед. ҳамаи он шахсоне ки бетараф нестанду дастгирӣ мекунам, аз ҳар яки шумоён ман миннатдорӣ баён мекунам, дӯстон. Хайр, дӯстони азиз, то видеоҳои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед ва аз фурсати муносиб истифода бурда бо моҳи шарифи Рамазон низ шумоёнро табрику муборакбод мегӯям. худо кунад ки рӯзаву намозҳои ҳар яки мо мусулмононро ба даргоҳаш Худои меҳрубон қабул фармояд. Хайр, дӯстони азиз.